ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. омади иди рамазон ба ҳар яке шумо муборак бошад. Тамошобинони азиз, навуре ки шумо дидесен аз шаҳри Бангладеш 3 моҳ пеш ма ба номи очам колодец ҳои кадагӣ будам. дар ин шаҳр тамошобинон на танҳо об, тамоми чи қаҳтияй, мақсад ино беҳад шароитошон безебай. барои ҳамиқа тасмим гирифтем ки дар ҳамин шаҳр колодец кушоиму як саҳми хидмат бигзорам. агар шахсоне ки медонанд ки дар Тоҷикистонам дар ягон ҷое ки анамехел барои об, мақсад об қаҳтияй, метавонанд анамхели организатсияҳо кушоянд, марҳамат, мо мекушоем. иншоаллоҳ мо саҳми хидмона мегузорем. албатта дар Тоҷикистони азизи хидмона, лекин дами момент барои мо выгодно ҳами буд ки мо фақат пул споридему вазифаи ва ёхчон и я намуд организация, номи организация живая сердца, хеле фонди живая сердца ном дора, маънош дили зинда, мақсад кадоме ки метавона амихе пул мегзарона, 3 моҳ пас колодец кушода мешава. анамихел тавсия метим шахсоне ки дар Тоҷикистон ҳама вақт зиндагӣ мекунанд, аюдаи ҳамхели коро мебироянд, марҳамат кушоянд. албатта лично ман бигем ки иншоаллоҳ саҳми хидмат мегузорам, мекушам колодец Тоҷикистонда. бо шаҳри Нигардам як колодеси дигар кушодагием, ваям имрӯзу пагаҳ иншоаллоҳ ҳуй мешава. ҳар диги колодесора мегем ки пулшама дар рӯз гузаронда будам, вай дигар шаҳра, и дигар шаҳр, и чиста ба ном фамилияи очам садақаи ҷория мешава. яъне кадоме ки мебиёнд аями об менӯшанд, истифода мекунанд, иншоаллоҳи раҳмон савобу самараш дар дафтари аъмоли очам нависонда мешава. тамошобина имрӯз вафлик пухтам. соат този 4, соатои 3:30 сар кардам. дар ним соат бигем инам қадар вафлик пухтам. намедонам дар ҷо чанд тағай. инамиқа барои кӯдако айсадид мебиям, гарма ки ба маза мехӯрам. ҳамиқа ҳанар кардам ирӯз. як бор нишон дода будам пухтанма, икарат нишон надодум. аяла кор када, аяла пухтам, неки беҳад мулоимакай бинеда. чхалай. беҳад мулоимай. мазаштам гап нест. ба мазае. неки хай нахӯрдам, укарат када будам хӯрда будам, ози рӯза дорам. тамошобино мо дар масҷид қарор дорем, масҷиди Тюменда. иҷа бигем ки бинед чихар хала нишола овардиан. нишолаи ананас, кити инаш ба фикрам клубника, аз сафед инайро из мамаша гирифтагием, шир, тухми хонагӣ, ҷурғот гирифтам, нишоло гирифтам, ана чи гуфтам бо мегирам, он творог барои очама. Творог тоже свежий? Домашний? Творог нам домашний, да. Это все считайте. Так, тамом айҷан. Как гӯшт мегирам? гӯшти гӯспанд барои бирён кардан, гӯшти гов. ҳа. инҷа бо салата хай колбаса намегирам ман. чӣ мегирам? гӯшт. Я к тебе в следующий раз только станешь, ты приедешь. Я забыла. Ну-ка я запишу. Иҷаня ба қурут доштиян, зира, бринҷи сирх. Мавқал нафҳмай бинем бринҷи сирх ҳаст. Хали. Это молоко или... Да. Это молоко, да. Цена какая? 80. 80.
Это 3 тоже, да? А, да. Я тебе по-таджикски ответила. Я думала, тебя Или ты научись таджикский язык, или я узбекский. Не, вот ты скажи, лайфхак у тебя. Я понимаю узбекский язык 40%. Да. Им просто Рассчитать это, что-то еще. 2450. Сейчас. 500 он будет. Это вот по-узбекски что будет? Айран? Айран? Хаттык, узбек. Хатык? Да. Ну, я понимаю, мы джурхот говорим. Джурхота. Пробник. Значит, прошу меня. Хатык это же другой, это же густой будет. иҷа боша тамошобино якчанд намуд ҳавлурам гирифтам. ҳавлура махмам нағз мебинам, кӯдаком неко, лекин апамам нағз мебинад. Барои ҳамин чанд намуд ҳавлое ки буд яктагӣ гирифтам. Ака ина иншоаллоҳ бурда хонада чашида, баъд мегем чӣ хел боша маззаш. ҳавлои сафеда ки даст кунам ман нағз мебинам. Ана иҷа боша аллакай ма гӯшт гирифтаистам тамошобино. Иҷа ғалоғулай бачид ма звука каштам озвучка кадаистам. Гӯшти гӯспанд гирифтам. Дта қабарғои калон калонша. Гӯшти гӯспанда ма хомшур боша нағз намебинам, хурда наметонам. Фақат гӯшт бирёнша нағз мебинам, метонам хурда. Чиста барои гӯшт бирён қабарға гирифтам. Беҳад хушрӯй ба маззаак мебиёяд. Баъди авқот ака ин гӯшти гӯспанд ход мекунад, гӯшти шуқа бисёрам нестае, лекин хушрӯай ба маззаи хушрӯакай баъди авқот ба ҷои семечка мехириша. Ана баъд иҷа ма гӯшти лаҳм гирифтам, якта дига колбасаи капчони гирифтам. Инакда як мехӯрам. Иҷа ҳамаи чиз ҳалолай да ма чит қарор дора и магазин мегем кадоми да тюменай медонам ба фикри магазина. Аллакай иҷа мо хона рафтестем тамошобинони азиз ҳамроҳи шавҳарам харид кардем. иншоаллоҳ як иди хушрӯи фасон мекунем. Марҳамат, шахсоне ки дар тюмен зиндагӣ мекунанд моро мешиносанд, бинависен дар ватсапам адресомона метсем, биёен хонаи мо ид кунен. Ана ҳоли ма одаморо намешиносам, кадомиро ки мешинохтам имрӯз саҳар кати навистам ида табриғшон кардам, даъватшон кардам хона. Чӣ гуфтанем тамошобинони азиз, якчанд рӯз дар чӣ набудам, дар ютуб набудам. иншоаллоҳ ма ҳама он рӯзое ки ман набудам сабабҳои худша дошт, видео кардагим. Проблемама ки ҳал кардам, обязательно ҳамаша дар каналам мемонам ки ма куҷо рафтам, ба чӣ корҳо машғул будам. Ана он саволҳое ки оиди компания Faberlic метсен, инҳоям ма бе таҳти назорат мондагӣ нестам. Дар масъалаи и отдельно як суҳбати ҷиддӣ мешавад. алҳамдулиллоҳ бо бигем ки дили пур гуфта метонем ки компаниямон ҳалолай. Компанияи мо маркетинг планаш ҳамчун музорабаяй, фоида тақсимай бо команда. Ана дигар ма дар ин бора суҳбат намекунам, барое ки ҳози агар бигӯм ки ман хайр мекунам кадомида ки пули бедарди миён дар кори ҳама картаҳошона дар ватсапам роҳӣ мекунанд, мефаҳманд ин хеле гапа. Хеле гапе ки як хел шахсо, на ҳама шахсоне мефаҳманд, ки беҳад бисёранд шахсоне ки намефаҳманд, бо ҳами ҳаққорат менависанд, ҳаққорат менависанд. ма бар чӣ хулоса омадам ки шахсоне ки ҳаққорат менависанд дар комментария, он шахсо мумкин ки айма паст бошанд. шахсои бигем ки хушбахт нестанд, ҳаваё менависанд. шахсоне ки хушбахтанд, хушбахтии мара дида ваёрам хурсанд шуда гапи хуб менависанд. барои одамои хушбахт зиндагии ма, кори ма ҳеҷ чие. барои ҳама одамое ки мақсад зуршон намерасад, чӣ мазоне ки ай худованд талаб кунанд, худованд барои онҳо раметия гапҳои қабеҳ менависанд, дигар худма барои итаоман зиқ намекунам. ҳамаша таваккалша ба Аллоҳи меҳрубон месупорам, барое ки 5 панҷа
як хел нест. тамошобино омадем ина ай магазин ҳамаеро бровардам. анака ҷобаҷӯшон мекунам. ино мармелад аймачит гирифтам. мармелати ҳалол. инаш кокосовый, манго, себи. ино ҳавло, якчанд намуд ҳавло гирифтам. так тухми хонагӣ гирифтам. 3 намуд нишолло гирифтам. ай сафедаш 2 та гирифтам. 1 та хурмо. так творог, шир, ҷурғот. ана 1 та ай колбасаи копчени ҳалол гирифтам. так и гӯшти гӯспанд, гӯшти гов, набот. намиқар 7600 чанд сум шуда. инамиё ҳамашон. нархи наво. тамошобино ина ох иқа гарми зад мае. экран мам хира шид. ва ина созиш. яли самуса кадам ирӯз бегада. апам мебиёям. апай димангим. так ира мекушемаш. иҷа боша вай када истем. хом шурбо ҷози салата мекунем. и да иҷа ма вай кадам. картошка бирён кадам. аз ма салати вай мекунам. салати кати свекла, гӯшт, горох, намихали кати мекунам. бо видео мекунам туна. тамошобино да иҷа стейк кадестам. ирам барои дастархони меҳмон. ина иҷа ма ира гирён кадам. пешаки гармш кадам. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. тамошобино салат ма ҳамаша дар 5 лали кадам. и салати сабзигира намондам. салати сабзигира мемонам ба айболош майонез. 1 2 3 4 5 6 7 8 ранг мешавада. тамошобино инака праздничный стол кадам барои апама. нонои дедони мулоима ки душак овардам. салато тайёр, торти медои бамаза гирифтам. фақат стейк мондаги нест. и шурбо, самуса. ҳози хай шумо бихонем ба самуса. берун тип торик шуда. ҳози мо шумо нахондем. акози мере мехонем ба рӯзора мекушоем.